бародарони азиз, билайн тарифи нав шудааст дар шаҳри Екатеринбург. метавонед аз салон Свия Самбой бигирен. 450 сум як моҳ да меспорен, 30 рублш дар шотон мемона. билайно да занг задан абсолютно беплай. интернеташ без лимит, без ограничения, плюс 500 минут дар любой тарифҳои Россия, Қирғизистон билайн, Украина, Киевстарда, Тоҷикистон, Тиселда баъд аз минутон 500 минут он шуда 2.5 рубл мехӯрад. Узбекистон бошад 3.5 рубл. 500 смс дига дорад по тамоми Россия. Китай 1 сум мехӯрад баъд аз минут тамом шудан. Узбекистон 3.5 сум. дигар ҷойҳо 12 рубл. дигар ҷойҳода 12 рубл. бародарони азиз, нафароне ки мехоҳанд аз ин тариф истифода баранд ва мехоҳанд ки омада ҳамин симкарта бигиранд, аз куҷо харидорӣ карданашон дар Корей, марҳамат ба салон Свия Самбой биёед. симкарта дар мо ҳаст. танҳо аз тарафи шумо ҳамроҳи худ як паспорт гирем, ки дар ин ҷо обязательно паспорт лозим мешавад. кадоме ки прописка надора, ҳеҷ гап надора, обязательно, лекин паспортҳои хутон бошад дар дастон хутон биёред. марҳамат, кадоми хоҳишманд аст. салон Свия Самбой ТВ Екатеринбург дар хидмати шумо аст бародарони азиз. худо ҳаматона нигаҳбон бошад. то боздид.